قرار در مجموع قبول کرد که 9 نفر مقابل من پرسیدم که مرحمت گپ زدید کی است پیشنهاد نکرده یا سیستم باید کنید дар рафти иҷлосияи навбатии Маҷлиси Миллӣ ғайричашм дошт низоми овоздиҳии электронӣ аз кор монд. تشکر یا همه آواز رو یا سیستم آواز بود 100%. نه؟ سیستم هست. تشکر قرار قبول کنید. система ба ҷои вакилони палатаи болои овоз медод ва қарору қонунҳо қабул мешуданд. Маҳмад Саид Убайдуллоев раиси Маҷлиси Миллии муҳандисони системаи райдиҳиро даъват намуд то онро ислоҳ кунанд, вале система ислоҳ нашуд. Ба гуфтаи Убайдуллоев пеш аз зер кардани тугмача дар табло раи мусбӣ нишон дода мешуд. дидивид номо компютер шуд сарҳам рафта истодем ки кор накарда истода систематон риха намешавад вале одамо овоз нанода агар ҷанси як монитор ба ман расад. баъди он ки дубора ислоҳ нашуд бо пешниҳоди раиси Маҷлиси Миллӣ вакилон тариқи дастбардорӣ аз тасвиби қарору қонунҳо ҷонибдорӣ ё бетарафӣ карданд. ҳамин тавр ду вакил муваззаф шуд дар вақти овоздиҳӣ дастҳои бардоштаи тарафдоронро шуморанд. Шодмон Ятим, Мирзонаби Холиқзод, Озодии Душанбе. Ки тарафдор? Зид бетарафон нестанд. Ташаккур. Қарор қабул кардем.